салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо дарои асиянакаҷон ё межи комнатниякаҷон коробко чӯи тозаҳай инаи даро шипон классика ина ё барошон як бистаям чи сарасияка и серезини хаос дорам мақсад ина таждаиҷа я таждаиҷа и дари сафедака и қариб 120 килоҳа ишмоли хитояшам ростака хитой меёд. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. акаҷон манзилтон қати номеротон гап занем. бозори кушониёна якаҷон ҳафтум дароза дам танаи дароза ҳафт даромадгоҳи ҳафт нависагӣ якум блок дар танаи блок як кадаги айда ба сирх баъд магазини рақами 192 рӯ парӯи дароза айда номеротон 919 43 82 86 ватсап дора мақсад сурат пурат роҳи кинегӯ роҳиш мекунем да. Рамати кунам ака. Саломат боши ака. Салом алейкум ака. Ва алейкум салом. Не даратона кам маълумот нархош нагам мезане. Дарои Россиян акаҷон ё межи комнатни акаҷон коробко чӯи тозаҳай хайтек. Чанд намуд гилайда мақсад ака. Коробка чувай вакругш ба чувай. Нархаш вакругш чувай 900 акаҷон 900 сомона хай клиент омад бояд чиним чи муомила дора охи 5-600 чи хилай. 100 сомон? Бале ака. Ҳамаш иними хайтекода мақсад ака о. Чанд дизайна светош алдараш айда. ҳо иёшам ам нарх акаҷон ба поло куруг айда уна бинед лавош чиштагай гилдор шуда то хурдагай поло куруг бо дора чоркунҷа озира ҳами айда ози хадавой инаи даро шипон классика инаи ойнадорш 1650 сум гулухоиш 1550 сум размер як стандарт 80 60 70 мешава стандарт баландиёшон ҳамаш д айнеки 200 қати коробкаш 2-4 ҳам хе мешада ёзи 80-дан да ҷои 90 айда проёми 90 да иам Россия заводскоян ё краскаи ина ё барошон як бистаям чиста Россияка и д резин дора мақсад ки д замок д замок доран д резин доран д табақа ка свети матвияи бо дора коричневи порошкови краска заводской и 4700 сум я табақаш ака ами 65-70 килоан 3300 я хай бо ягон чи муомила доран да замок дора ё се та замок доран ина я та дига ижашда дри пачкаш да ҳаст айда мақсад зашолка и д резин се замок чиста заводской ки мақсад ҳама короборуш ҳамусуда борги ҷоя Россия акаҷон ана ишам ишам се петли дора се резин дораи иам ҳамин нарх и се резини хаос дора мақсад ина д таждаиҷа я таждаиҷа танаи корпусда се та замок дора ирам ин сафед и дари сафед ака и қариб 120 боло 120 кило бигем мешава ака и 4700 сум ака 4700 сомона хая чиним чи муомила дора я ба утеплитошон минватай стекловатай утеплитошон агане завод я заводай ҳамаш утеплитош стекловат и ойна дора дурушака ям ини 80-85 килоан 3500 ирам се резин дора се замон дора ойна дора дураш 3500 ина ё
Дрынышам 85 қариб 80-85 кило мешавад. Ям 3000 дырут лед минбат ҳамаш мечиам дрынышам кушем Се замок дорам? ишам се резин се замок ҳамон фирмае мақсад ҳамаш я завод фирмае обера яка я дрыныш бо дора дырыш хайтеки дора ирон бикайда дырыш сафедчоршам астай дрыныш бежви ишам ҳами чизе дига гилиш просто гили болош дига Нархи ам иам ҳамун 3500 ина иш 120 бариш я табақашам аз ду табақашам иёзи ду табақа 120 и 4900 сомона 120 кило бигем мешава ира ина дырыныш дырын сафедчам аста ирам се резин дора се та петли дора ина да бариш я табақаш бу я табақаш ҳамун 65 кило ҳай бигем ака 3300 размерошуна и размерош 86 меша 96 да праёми 1 меша 86 да праёми 90 меша ина 120 да 123 120 туғурия инами сета мешан баландиш 205 яка хатину гушакош то ҷои дуву даҳа мепушуна ана иша газан ина ёш 2300 хай бояд чи арзон мешави ишам Россия намақсад дораш и ду резин дора ду замок ина ду замок дора ду резини ғавз иш моли хитояшам ростаки ай хитой меяка заводскояй и оина дора дораш 2900 сомонай яка се замок дора се замок дора ду резин ина бо ина иш оина надора дораш просто хайтеки ай гили хайтекай иш 2600 сомона иш ина ишам ҳам 120 ки оз даву ҷадидем мақсад дига гилшай ям 4900 гили болош дигай дырынош ҳамаш ягай резинош мақсад ҳамаш як чизай гили болошон фарқ мекунад ҳана иди табақа 120 хитой и 3300 сом ишам як чинимча арзон мешава и се замок дора ирам ранги ҳаму ина дырыныш иш моли хитой свети сирхча коричневишам астайда айё ина идта Россияям чиста заводской Россия мақсад нархшам дастаса иду матвию коричневи вай свети порошокай краскаи порошкови иш матвия 2200 я замок дора я замок я резин да дам пулш мақсад туғурия пушиданошуна хушрӯй бада ана и хитой 2850 сум и се резин дора сета замок дырын сафедчам аста ӯзи нишон метӣ ина ирам ҳаму дарай дырын сафедча 96 ҳам дорем да праёми 1 ёзи мақсад дидеси да праёми 90 86 ай тоза хидиш и дырын сафедиш нархша чанд гуфта 2850 нархо хела бо арзон шуда агар мақсад клиент омад бо муомила дора охи бале ина яка ирам да праёми 90 86 мешава и 2300 сум хитой 2300 сум ина дырыныш
мақсад берунаш ёзи матфия свети коричневишам дорем да. Коричневуна я табади табақаш як бисташ нару паруда истодагия инами дарай. Я табақаша уду табақаша. Бо коричневишам. Ҳо и коричневишам дора ака. Ина свети коричневишаи парашковишаи уна ду табақаш не я табақаш ҳардаш бар ба бар мондагия. Дырношон ина детаи резин сетаи замока. Акаҷон ок манзилтон қати номеротон гап занем. Бозори Кушониёна акаҷон ҳафтум дароза дам танаи дароза ҳафт даромадгоҳи ҳафт нависагӣ якум блок да танаи блок як кадагиайда ба сирх баъд магазини рақами 192 рӯ парӯи дароза айда номеротон 919 43 82 86 ватсап дора маса сурат пурат рӯи кинегӯ рӯиш мекунем да раҳмати кумака саломат бошӣ. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.